ассалому алайкум. мо дар баландӣ намедонам ягон чанд ҳазор метр аз сатҳи бар баланд поёнда дайро рости гап як ҷо як проекти нав дорем, як филм бояд гирем дар кӯҳу кӯҳистону дар ҳамин ҷои манзилҳои зебои ватан ҷобинӣ омадем барои филм. тамошо мекунем, бовар кунем, хеле манзара дар рӯи дунё нест ба ғайр аз тоҷикистони ҷони ма. бовар кунед ин манзара бинед, охи ин базебия би, ин хушругия би, мо мардуми худодадем. бовар кунед, ҳамин ҳозир ҳамин шаву рӯз дар рӯи дунё чӣ гапҳое ки нашидеста. худоро шукр ҳазорон бор ки тоҷикистони ҷони мо тинҷ ором, мардум лавои дайрода, мардум ҳама истироҳат доранд, ба хотире ки ҳама тинҷӣ ва амонӣ аст, ҳама хирсанд. ин эҷа бо як хонаам буда дар болои кӯҳ, намедонам хонаи кӣ боша. ина хонаи ягон шикорчия, намедонам. чанд сол шуд рости гап кӯҳам камтар омадам, як сол зиёд шуд ки кӯҳам нагаштам, монда шуд. не ки ба хотири хеле ҷои зебо мондагӣ ҳам ҳис намекунем, мебуроем мерем то ҳам болора. як рӯзи истироҳатамонро дар ҷои зеботарини тоҷикистон ом рафт. ана пеши хона дар расидем. ин хонаи кӣ боша? ина бо боло иҷа ҷои ҳаворӣ буда, моло будиану ҷои стадион буда. як стадион ҳаминҷа созӣ зур буда, мезани тупавай кӯ ау кӯ якезга ису. не ин хушругия бинед, дар номи ҷоном худоҷон, хеле ватана чӣ хеле дӯст намедорӣ? хеле ҷо мебиёӣ, бовар кунед чанд сола ки дига умру дароз мешада. ассалому алайкум. мо ҷои шумода меҳмонем. инҷа ҷои хораи шумоям, бахшишгай дам гирем. ина ин говҳои муҳтарам сабзаи тозара чарида, инеша бинед бо дам гирифтеса. ҳай истироҳати ҳамёда моҳо анаму ҷои гулзор мебурем, дар таги як соягӣ дарахта меишнем. ин хушругия би, худоҷон.